Алам дорам, алам дорам, ба дил гирдоби ғам дорам. Алам дорам, алам дорам, ба дил гирдоби ғам дорам. Лабонам гарчи хандон аст, лабонам гарчи хандон аст, вале чашмони кам дорам, вале чашмони кам дорам. Алам дорам, алам дорам, ба дил гирдоби ғам дорам. Алам дорам, алам дорам, ба дил гирдоби ғам дорам. Ассалому алайкум, дӯстони азизу арҷуманд, тамошобинон. Чун ассалому алайкум ки гуфтем, ба шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. Аз Парвардигор беҳтарин неъмат саломатӣ аст. Аксари мо ба қадри саломатии худ намерасем, ба қадри ана ҳамин гуна неъматҳое ки дар тамоми вуҷуди мо ҳаст намерасем. Мо дар тарабхонаи Бурақ қарор дорем. Аз ин сабаб имрӯз мо тасмим гирифтем зиёда аз 50 нафар нобиноёнро даъват кардем аз ҷамъияташон ва хостем ки аз ҳоли инҳо бохабар бишавем. Аз ҳоли инҳо бохабар бишавем, даъватшон кардем ва худоро шукр ки омаданд. Яке аз олитарин меҳмони мо дар ҳамин тарабхона ҳастанд. Ҳама нишастаанд ва мо ҳамроҳи инҳо каме ҳам бошад суҳбат мекунем ва ба шумо пешкаш мекунем. Агарчанде ҷафо дорам, ду чашми нобино дорам, вале шукрона мегӯям, ба сар ақли расо дорам. Агарчанде ҷафо дорам, ду чашми нобино дорам, вале шукрона мегӯям, ки солим дасту по дорам. Паноҳе дар сарам дорам, худо дорам, чӣ ғам дорам. Паноҳе дар сарам дорам, худо дорам, чӣ ғам дорам. Алам дорам, алам дорам, ба дил гирдоби ғам дорам. Алам дорам, алам дорам, ба дил гирдоби ғам дорам. Паноҳе дар сарам дорам, худо дорам, чӣ ғам дорам. Паноҳе дар сарам дорам, худо дорам, чӣ ғам дорам. Ин сардоре ки бо василаи ин шахсият нобиноҳоро ҷамъ кард, ходимони иҷақати бисёр миннатдор, миннатдорам. Барои ҳамин сухане дар боби модар гуфтанд: то падар розӣ набошад, дон ки холиқ розӣ нест, модарат розӣ набошад, дар хонадонат шодӣ нест. Расули акрам мегӯяд: алҷаннату таҳта ақдоми луммаҳот, ҷаннат дар зери қудуми модар аст. Чӣ гуна Диловаршоҳ Сафарзода гуфтанд, ҳамин суҳбата кардан ба хотири ин бисёр миннатдорӣ аз ҷониби ҷамъияти нобиноҳо ва ин василае ки ҳама нобиноҳоро оварде, бисёр бисёр миннатдор ҳастем аз ин давлаи сулолаи пешвои муаззами миллат ки бисёр тинҷӣ ва амонӣ то рӯзе ҳастен. Сарбаланд бошен. Ба ин меҳмондоритон миннатдории худро баён мекунем. Ташаккур. Шумо аз куҷо омадед ки ин қадар садои ҷаззоб доред? Рости бисёр садотон ба ман писанд омад. Ман ози қачи шумо суҳбат мекунам, зеро ки хуш ҳамон умр дар суҳбати мардони Худо бо худоҷӯю ба аҳли муҳаббат гузарад. Аҳли муҳаббат мебинам чеҳраҳои хандони шуморо ва ба бисёр миннатдорам ки ин фарзандҳои бароманди миллати тоҷик, шумо ҳамон фарзандҳои бароманди миллат ҳастед ки ба падару модар не, ба тамоми мардуми миллӣ ва хос барои нобиноҳо хизмат кардед. Аз ин лаҳзаҳои зебо дигар суханҳои дар пеши устодо ва бародаро сухан накунам. Бисёр миннатдор, миннатдорам ки дӯстои мо будиянд ки боз ҳама инҳоро ёд карда будум аксарша, лекин боз дар инҷо ба василаи шумо Ҷамшедҷон ина иқа моро оварданд, то ҳатто дина бар мо занг заданд ки хосатан меой. Ман гуфтам албатта. Мо миннатдор. Бисёр хушҳол шудем. Ман қатъи шумо суҳбатам мекунам. Салом алейкум. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мехостум аввалтар аз ҳамаи шумо, ҳамаи мардуми Тоҷикистон бо омад-омаде ки рӯзои ба шумо рамон аз моҳи мубораки Рамазон табрик гуфта бошум. Моҳе ки афзалтари моҳҳо дар назди Худованди меҳрубон аст ва моҳи бахшоиши кулли гуноҳу хатоҳомон аст ва худо кунад ки иншоалло ин моҳ сартопо баракат бошад барои мо, сартопо омӯзишу бахшиши гуноҳу хатоҳомон бошад. Ва сипос, миннатдорӣ барои шумо ва барои ҳар як нафаре ки сабаб шуданд барои ҷамъ омадани мо бо ҳамроҳи дӯстонмон ва сипос миннатдории худам ба ҳар яки шумо хоҳам расонид, мерасонам. Хуш омадед, зинда бошед, миннатдор. Салом алейкум, акай Диловарҷон. Пеш аз ҳама ба шумо, ба бинандагони шумо Наврӯзи хуҷастаро табрик мегӯм. Бисёр шудам ки бо шумо аз наздик шинос шудам, дидам шуморо, акай Диловар. Ман бисёр наврои шуморо дар шабакаҳои иҷтимоӣ медидам. Рости гап, бисёр наврои шуморо гӯш мекардам. Аз мақсад ки наврои шумо бисёр тарбиявӣ аст. Не ки ҳамин фақат ман наметонистам, просто коммент нависта наметонистам. Телефоном ки гаваряшия. Фақат комментария зинда, фақат як савол дар ҳамин зеҳни ман меомад ки ман фақат наврои шуморо гӯш мекардам. Ба шумо дар ҳамин бисёр вай навротон мегуфтем ки устодам ин мегуфт, устодам вай мегуфт, устодам ин мегуфт. Баъд мегуфт, ман фақат дар зеҳнам меомад ки ҳамин устоди акай Диловар кӣ бошад ки қадар устодиш насиҳатиш мекарда. Вақте ки инсон аз худаш гап занад, ба мардум таъсираш дигар аст. Вақте ки агар ҳар чизе ки дар сараш омад, хоҳ аз ягон устодҳо аст ё ки хоҳ тамоман ё эҷод кард, тавлид кард, агар ки гӯяд ки устод гуфт фалонӣ, устод гуфт, ин қабулаш дигаргун аст. Агар ки ман гуфтам фалон кор ё ман ин кор, ин қабулаш дигаргун аст. Ва дар зиндагӣ мо аз ҳар кас як нуқтаеро ҳам агар ба худ гирем, ӯ аллакай устод ҳисобида мешавад. Ба ин хотир агар аз сифр гирем, аз ҳамин гаҳвора ки мо омадем, ҳама чизро аз зиндагӣ омӯхтем, барои мо омӯзониданд. Ба ин хотир устодҳо зиёд ҳастанд, баъд устод устод мегӯянд. Охир акай Диловар ҳамин хе устода ба завқи мега ки бовар ки мегӯ ки бирам дар пеши ҳамин устоди ҳамина биёвум, ки боша қатиш. Я мақсад ки ҳамин вай кунам да. Устодҳои аслии мо ин модар аст, чунки модар дар тарбияи фарзанд бисёр як саҳми бузурге дорад. Хай гуфтанием ки раҳмат, садсола шавед. Хай ку чизе ки карде худо баргардона 100 баробар. Хаста набошед. Салом алейкум бори дигар. Чӣ ҳол доред? Шинед, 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 шинед. Чӣ бигӯям? Ҳар чӣ мехоҳед бигӯед. Табатон чӣ гуна аст? Табатон нафаҳмидам. Табатон чӣ гуна аст? Настроение чӣ гуна аст? Настроение хуб. Ман уқвай наметавонам гап зада камера. Кадом забон гап зада метавонед? Русӣ сабуктар аймадам. Ну, как настроение? Настроение хорошее. Да? Да. Ну, видно. Пеш аз ҳама миннатдорӣ баён мекунам барои ташкилкунандагони ҳамин маҳфил. Чӣ гуфтаниям? Шукронаи сулҳу ваҳдатро пеш аз ҳама мехоҳам кардан, ки ба Наврӯзи нав расидем, ба баҳор расидем. Орзу дорам, ки дар тамоми дунё сулҳ бошад, ҷанг, номи ҷанг нест шавад аз дунё. Сулҳ ки бошад, модаро тинҷанд, модаро хушбахтанд, ҳама аҳолӣ хушбахт аст вақте сулҳ аст. Боз гуфтаниям, ки баъзан нафарое ки мардумоне ки солим ҳастанд, дидаи бино доранд, баъзан мардуми нобиноро дида ба ҳайрат меафтанд. Масалан, шахсан баъзан ба ман савол метиҳанд, ки чашмат намебинад, либосата чӣ хел мепӯшӣ? Ё ин ки чашмат намебинад, чӣ хел ту либосата мешӯӣ, чӣ хел кори хоната ба анҷом медиҳӣ? Хуб, мо мардуми нобино ҳам ки бошем, мисли тамоми мардуми солим, яъне ки дар ҳамин ҷомеа фаъол ҳастем, ҳам аз уҳдаи кори хона баромада метавонем, Ҳам метавонем аз уҳдаи дигар корҳо бароем, яъне ки дар ҷамъият мо ҳам мисли дигарон пеш рафта истодаем. Хуш омадед, хуш омадед. Хӯрокҳо ба шумо писанд омад ё ғайриоддӣ буд? Бисёр, хусусан хӯроки аввал дар назари ман як, ман намедонам чӣ гӯям, яъне ки беҳтарин. Мехостам ки тарзи омода кардани ҳамон хӯрока фаҳмам. Алам дорам, алам дорам, ба дил гирдоби ғам дорам. Алам дорам, алам дорам, ба дил гирдоби ғам дорам. Паноҳе дар сарам дорам, худо дорам, чӣ ғам дорам. Паноҳе дар сарам дорам, худо дорам, чӣ ғам дорам. Салом алейкум, хуш омадед ба тарабхона. Диловар ном дорам, Сафаров. Аз шиносоӣ бисёр шод ҳастам ва пас аз чанд лаҳза ҳатман назди шумо меоем. Рӯ кулчаи қандӣ моро ту писандӣ, лаб лаълу нигаҳ оҳуву мӯ силсила бандӣ, лаб лаълу нигаҳ оҳуву мӯ силсила бандӣ. Миннатдории самимии худ ва ҷамъи дӯстонамро ба шумо ва ба дӯстони шумо, ки барои чунин як маҳфили зеборо ташкил намуданд, ба шумо ёрӣ доданд, мерасонем. Ман шод аз он ҳастам, ки имрӯз бо шумо ҳастам ва хушҳол аз он ҳастам, ки мо равшанзамиронро аз мадди назар дур намемонеду бо мо низ суҳбатҳо мегузаронед, бо мо низ нишастҳо мегузаронед ва ин барои ман як хуш аст. Ман донишҷӯи курси дуюми Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон мебошам ва ҳамчунин узви Иттиҳодияи миллии маъюбони Тоҷикистон. Бисёр хуб, ин қадар садои ҷаззоб доред, аз куҷо омадед? Аз Данғараҷон. Ҳамин субҳ аз Данғара омадам. Фаҳмидам, ки имрӯз суҳбате доштаем бо акаи Диловар. Гуфтам бошад, чаро ман худам рӯзи 20 аз ҳамин ҷо рафта будам, имрӯз боз баргаштам. Ба хотири бо шумо як суҳбати самимӣ доштам, бародари азиз. Ман видеоҳои шуморо бисёр пайгирӣ мекунам, гӯш мекунам, гарчанде набинам ҳам, вале садоятон бисёр ба дилам менишинад. Садои бисёр хуб доред, видеоҳои ҷолиб доред. Ташаккур, ки ҳастед, бародари гиромӣ. Мо ҳам аз дидоратон хеле шод ҳастем, бисёр шод ҳастем. Хуш омадед. Шумо чӣ гуфтанӣ доред? Дасти шумо дард накунад, ки имрӯз ҳамаи моро ҷамъ намудед. Мо аз дидори ҳам шод шудем ва ростӣ ман ҳамеша чӣ дар Инстаграм, чӣ дар Ютуб саҳифаи филм тиҷей Диловар Сафаровро пайгирӣ мекунам ва ҳамеша аз қиссаҳову гуфторҳои зебои шумо баҳраманд мешавем ва садои шумо хаста набошад. Наврӯз муборак ба шумо ва ба ҳамаи онҳое, ки моро мешунаванд, мебинанд. Дар назди мо Ҷамшед Очилов, роҳбари филиали ҷамъияти нобиноёни шаҳри Душанбе. Фақат танҳо шаҳри Душанбе шумо? Шаҳри Душанбе. Хулос гуфтанӣ ҳастем, ки хуш омадед. Ҳазор раҳмат. Тарабхона аслан дар Тоҷикистон муайян аст, ки чанд нафар? Зиёда аз 10 ҳазор нафар нобино. Зиёда аз 10 нафар. Он нафаре, ки шумо роҳбарият мекунед, чанд нафар? 598. 598 аъзоён ба қайд гирифта шуданд. Бисёр хуб, хуш омадед ба тарабхона. Ҳазор раҳмат. Миннатдории худро аз номи худам ва аз номи кулли аъзоёни филиали ташкилоти ҷамъияти нобиноёни шаҳри Душанбе ба акои Бобоҷонов Абдураҳим ва ба шумоён акои Диловар, ба ҳамаи шумо миннатдории худро баён мекунам. Иқдом гирифтем, ки ҳамин сипосномая расонем ба ҳамин акои Абдураҳим Бобоҷонов. Вай нафар ҳатман бояд иштирок мекарданд. Аз ин сабабе, ки меҳмонҳо омаданд, бо меҳмонҳо шуданд, то охири чорабинӣ мебиёянд. Миннатдорем. Одамони олиқадр зиёд ҳастанд ва хато накунам, шумо дараҷаи аввал барои мо олӣ ҳастед. Аз таҳти дил мегӯем. Хуш омадед бори дигар. Баракат. Даро бикушо, баҳор дар пушти дар аст. Ишқу ҳавасу хумор дар пушти дар аст. Як зилзила офтоб дар дидаву дил, як ошиқи беқарор дар пушти дар аст. Як ошиқи беқарор дар пушти дар аст. Наврӯзатон муборак. Шад. Чанд рӯз ҳамина шумо машқ кардед ки то ки чӣ гуна вай шуд ки гоҳ шумо хондед, гоҳ шумо, яъне ки байни ҳамдигар чӣ гуна тақсим? Ҳамин гуфтем ки як мисраги, як мисра мехонем, як мисра шумо, аллакай якдигар мо фаҳмидем. Рӯзи Наврӯз аст, сарви гулузори ман куҷост? Дар чаман ёрон ҳама ҷамъанд, ёри ман куҷост? Гашта мардум ҳар яке имрӯз сайди чобуке, чобуки сайдафкани мардум шикори ман куҷост? Ва шумо аз дигарон дида каме дер кардед, барои чӣ? Хуб, аввалан салом ба шумо ва ба тамошобиноне ки ҳамин барномаро тамошо мекунанд. Бисёр хушҳол ҳастем, ки бо Диловар Сафаров, яке аз, гӯем, ҳунармандони варзидае, ки тӯли чанд сол аст хеле бо суханҳои хуб табъи мардумро шод мегардонанд ва инчунин хеле насиҳатҳои хуб мекунанд. Мо шод ҳастем, ки бо шумо шинос шудем. Ин вохӯри аввалини мо аст. Сабаби дер кардани мо дар он буд, ки имрӯзҳо мо хеле банд ҳастем дар чорабиниҳои наврӯзӣ. Ҳатто ман имрӯз, гӯем, тамрин доштам, генеральный прогон мегӯянд, тамрин доштам, рухсат гирифтам, ки биёям бо шумо вохӯрам. Фардо дар ноҳияи Ёвон чорабинии наврӯзӣ баргузор мегардад, ҳукуматӣ. Яъне шумо санъаткор ҳастед? Бале, мо санъаткор ҳастем ҳарду мо, ман ва Зарина хонум санъаткор ҳастем. Якҷоя дуэт мехонед ё ки? На, дуэт не. Ман дар ноҳияи Ёвон фаъолият мекунам. Ман дар ноҳияи Рӯдакӣ. Ман аслан ҳунарманди ансамбли Сомонӣ назди Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам, бо роҳбарие ки моро ба ӯҳда доранд устод Афзал Шошадиев. Ростӣ, чорабиниҳои мо хеле зиёд барзиёд ҳастанд. Боз хостем ба дидори мушаррафи шуморо бибинем гуфта. Он тараф барои дигарон, яъне ки маҳорати худро нишон додед, пас барои мо ҳам нишон медодед як чор мисра шеър. Ҳой, ман булбуламу баҳора дӯст медорум, ҳой, себарга лолазора дӯст медорум, ҳой, себарга лолазор дар боғи шумо, ҳой, савганд мехӯрам, шуморо дӯст медорум, ҳой, себарга лолазор дар боғи шумо, ҳой, савганд мехӯрам, шуморо дӯст медорум. Эй курта сарандӣ, рӯ кулчаи қандӣ, моро ту писандӣ, лаб лаълу нигаҳ оҳуву мӯ силсила бандӣ, лаб лаълу нигаҳ оҳуву мӯ силсила бандӣ. Бихрому бихром, эй нозукандом, каз дурият дил шуд бесаранҷом, каз дурият дил шуд бесаранҷом. Паноҳе дар сарам дорам, Худо дорам, чӣ ғам дорам? Паноҳе дар сарам дорам, Худо дорам, чӣ ғам дорам? Назди шумо ҳам омадем, хуш омадед. Ҳангоми фаромадан дар китфи касе гитор дида будем, гитар шумо буд. Шумо метавонед ӯро? Албатта метавонам, ки гирифтам. Ҳофизи Шерозӣ ва оҳанги худам. Ай бириндон макуней, зоҳиди покиза сиришт, ки гуноҳи дигарон бар ту нахоҳанд навишт. Ман агар некам, агар бад, ту бирав, худро бош. Ҳар касе он даравад, оқибати кор ки кишт. Ман агар некам, агар бад, ту бирав, худро бош. Ҳар касе он даравад, оқибати кор ки кишт. Камтарша хонем, барои видео вай нашавад. Боғи Фирдавс латиф аст, валекин зинҳор ту ғанимат шумарӣ сояи бедулаби кӣ. Боғи Фирдавс латиф аст, валекин зинҳо ту ғанимат шумарӣ сояи бедулаби кӣ. Ташаккур зиёд. Аҷоиб. Як лаҳза. Ганҷина дар ин олами вайрон намоз аст, тавҳид бувад бодаву паймон намоз аст. Бе саҷда ба даргоҳи Худо раҳ натавон бурд, гар Каъба равонӣ дарён хона намоз аст. Бе саҷда ба даргоҳи Худо раҳ натавон бурд, гар Каъба равонӣ дарён хона намоз аст. Бо шарофати шумо мо инҷо ҷамъ омадем, албатта бо ҷамъи дӯстон, ва як суҳбати хубе, суҳбати хотирмоне доштем ва бошад ки ин вохӯрии дӯстонаи мо бори аввалин ва охирин набошад. Чанде пеш нобиноҳои шаҳри вилояти Суғд бо шумо вохӯрӣ доштанд. Ман ҳам онҳо дӯстои мо буданд. Хоки сия ҷон гирифт, лола ба домон гирифт, ишқи ребон гирифт, гуфт ки Наврӯз шуд. Хоки сия ҷон гирифт, лола ба домон гирифт, ишқи ребон гирифт, гуфт ки Наврӯз шуд. Ишқи ребон гирифт, гуфт ки Наврӯз шуд. Паноҳе дар сарам дорам, Худо дорам, чӣ ғам дорам. Паноҳе дар сарам дорам, Худо дорам, чӣ ғам дорам. Мехоҳам ки ҳамун хайра мақсад пул натияво, мақсад як дукон, як газвада, як мороженое, як чами, як маюб да харатия, дальше мақсад чакидан мегирад зиндагиш да дига мақсад дига муҳтоҷи ягон кас намешавад, ки ки мада мақсад кӯмак мекунад, ки ёрдам мекунад, дига мақсад муҳтоҷ намешавад. Худи шумо ягон касб доред, ягон касб? Ман алҳамдулиллоҳ дар пеши хонамон фирма ҳаста, грузчикӣ мекунам кам-кам. Мехоҳем меҳнати ҳалол кунем, пеш ягон мақсад одамизод муҳтоҷ гарданкаҷ набошем. Мо миннатдорем, Худованд хайри бародар акаи Раҳима қабул кунад, Худованд гузаштагонша раҳмат кунад, Парвардигор давлатша аиқа зиёда кунад. Бисёр як чеҳраи нуронӣ доштед, бисёр як чеҳраи зебо. Шумо аз куҷо омадед? Саломат бошед, бародари азиз. Ман аз ноҳияи Ёвон. Худи ҳамин рӯз омадед? Не, якчанд рӯз шид, ҳамин наврӯзиёда дар ҳамин Душанбе ҳастам. Бисёр хуб. Чӣ гуфтанӣ доред? Аввалан миннатдорӣ баён мекунам ба шумо барое ки қадар бародароро ҷамъ кардед дар инҷа. Як чанд нафари инҳоро ма гарчанде ки бо ҳам шиносем, вале чанд сол буд надида будум. Имрӯз бо шарофати шумо эшона мулоқот кардам. Ба ҳамин хотир боз як бори дигар ба шумо миннатдорӣ баён мекунам. Ростӣ як рубоӣ дар ёдам омад, мегӯянд ки бо ҷомаи кӯҳнаам дили ман дигар аст, сурат садафам дили ниҳонам гӯҳар аст. Вайронасифат вазъи парешон дорам, ганҷинаи тинатам пур аз симу зар аст. Нобиноҳое ки дар инҷо шиштанд, аксарияташ ростӣ бисёр як дили бузург доранд, бисёр як агар шумо аз таҳти дилшон даромада қишон суҳбат кунед, бисёр як одамои бузурганд, бисёр як одамои равшанзамир ҳастанд. Хушҳолам аз ин ки бо ҳамин бародаро имрӯз дар инҷа вохӯрдам ва чӣ хеле ки гуфтам, аз шумо ҳам бисёр миннатдорам. Ташаккур, хуш омадед. Хуш омадед. Хӯрокҳо ба шумо писанд омад? Албатта. Ғайриоддӣ буд? Аз миллии мо чӣ гуна фарқ кард? Дар ҳақиқат ғайриоддӣ буд. Гул рамзи зебогӣ аст. Аз ин сабаб мо ҳисоб кардем чанд хонуме ки дорем, барои ҳамаи хонумон дастаи гул медиҳем. Чун гул зебо бошанд, чун гул зинда бошанд, чун гул боз чӣ бошанд? Зебо бошанд. Ина гуфтем, боз чӣ? Боз чӣ бошанд? Гул. Ҳа, гула барои чӣ барои занҳо медиҳанд, духтарҳо медиҳанд? Барои зебогӣ. Боз барои чӣ? Барои хурсанд кардан. Боз барои чӣ? Молодец. Ҳазор миннатдор аз шумо ҳастем, ки моро ба ин ҷо даъват кардед, ба ин даргоҳ даъват кардед. Ман бисёр ҳунарҳои мардумӣ дорам, мехоҳам ки боз дубора даъватмон кунед. Ман ҳунарҳои мардумиамро ба шумо якта ягон чиз биёрам. Масалан чӣ? Чӣ доред? Мисол ҳунарҳои мардумӣ чӣ месозед? Ба ришта жемпир мебофам, сумкача мебофам, ами гул мебофам, гули садбарг мебофам, шарфи мардона мебофам, ҳамаи чиз мебофам қариб. Боз ба муҳра гӯшбор месозам, дастмона месозам, боз гарданбанд месозам, цепочка, амон чизҳоро месозам. Боз ояндаи дигар гарданбанде ки дар шумо ҳаст, инам аз они худатон, а? Аз они худам аст. Инро як устоди дигарам тӯҳфа карда буданд. Оле аз ин ёд мегирам, насиб боша, худо хоҳад. Ҳамаи мардуми Тоҷикистон хонаобод, сарбаланд, пурфайзу ва пурбаракат бошад. Бисёр хуб. Хуш омадед, хуш омадед. Шумо ягон касб доред? Иловагӣ бо забони туркӣ гирифта шудам. Идотон муборак. Зиқ нашудам, наоборот хурсанд шудам, ки ман дар ин ҷо таваккалӣ омадам. Таваккалӣ омадед? Худам аз рӯи чашмам маъюб, маълумотам олӣ, муаллимаи забони русӣ ҳастам, барои ҳаваи адабӣ гап задан. Можете на русском? На русском. Да, можно. Спасибо большое. Я очень довольна, я очень довольна, потому что вы так жалеете, доброжелательно дела делаете, чтобы Бог вам все это учтил, что вы о нас жалеете, чтобы у вас тоже было благополучно в делах, в личной жизни. Во-первых, здравствуйте. Во-вторых, хорошо тем, что делаете такой пир. Ну, вот всё. У меня вопрос. У вас есть какой-нибудь мечта? Ну, у меня мечта, чтобы у меня свой дом был. У меня Павел Гизай, здрасте. Я вот сколько лет, это инвалид второй группы. Мы это живем из интерната, мы двое. Очень благодарен, что вы нас пригласили. Ой, дай Бог вам здоровья. Аллах, что у вас все хорошо было, что у нас все хорошо было тоже, что у нас дом тоже был нормально. Мы детдомовские, так это хорошо у нас все было. Мы очень вам благодарны, что у вас все хорошо было. Добро пожаловать. Вақте ки ин қадар чеҳраҳои кушоди шуморо мебинад, инсон ҳавасаш меояд. Ин қадар хушбахт, ин қадар чун симо аллакай худаш ба ҷои инсон гап мезанад. Хуш омадед мегӯем бори дигар. Чӣ гуфтанӣ доред? Гуфтаниҳо бисёр. Ман ҳарчанд куллан нобиноюм, ана ҳунарҳои зиёде дорам. Чӣ гуна масалан? Ман каме овардагиам дар дастам, агар ки ҳозир ман омода мекунам болои стол, ба шумо мебинем. Даъват намуданд, вақти моро хеле хушнавол намуданд. Миннатдори зиёде. Ташаккур. Шумо чӣ? Ман гуфтанем, ки раҳмати калон барои ҳамин дастгиришон, мақсад моро вай мекунанд, хурсанд мекунанд. Хай миннатдории худамро ба ҳама, ба кулли ҳамин вайо мерасонам. Орзуи мо ҳама вақт дар як ҷо бо ҳамдигар бо ҳам шиштану хеле суҳбат кардан. Беҳад аз шумо сипосгузор ҳастем ҳамамон. Ҳамамон каналҳои шуморо дар Ютуб пайгирӣ мекунем, видеоҳои шуморо. Ман орзу дорам, ки давлати мо пеш равад ва чӣ қадар ки ҳозир шумо дар дастгирии мо ҳастед ва ҳамеша дар бари мо ҳастед ва мо имрӯз хеле хурсанд шудем, ки аз наздик бо шумо вохӯрдем. Шахсе ки чӣ қадар ҳамаи моро ҳар рӯз дар бо видеоҳои худатон, бо он суханҳои бисёр фалсафӣ ва он суханҳои бисёр мураккаб, вале бисёр суханҳои ҷиддӣ ва суханҳое ки ба дил зуд таъсир мекунад, моро рӯҳбаланд мекардед ва мо бисёр хурсанд ҳастем, ки шумо моро ба инҷо даъват кардед ва мо аз дидани шумо бисёр шод шудем. Ташаккур. Имрӯз фақат маро таъриф кардед, лекин бисёр фалсафӣ гап мезанед. Маъқул шуд гапотон. Хай, мо хурсандем, як рӯзи баҳорӣ, як рӯзи нағз бо моро хеле даъват кардем, як суҳбати озод. Хай, мо ҳам ихеле дар назарам надоштем, лекин бисёр як чизи че мегӯям, вай да гуфти рӯзҳо неожиданный да, мо ҳам бо шумо суҳбат дорем, чунки шумо як чеҳраи шинохта, бо бисёр мардум суҳбат мекунем, бо тамоми табақаҳои мардум гӯем да, ҳам бо соҳибкоро ва ҳам бо санъаткоро, боз бо мардуми гуногун. Ман Фотима Шамсиддинова ҳастам, ҳуқуқшинос, ҳимоятгари шахсони дорои маъюбият. Ман бисёр ҳамин видеои шумо тамошо мекунам, бисёр насиҳатҳои хуб, фикрҳои ақидаҳои оқилона доред. Барои ман бисёр писанд омад барномаи шумо. Ман мехостам, ки дар бораи чеҳраҳое ки маъюбият доранд ва дар Ҷумҳурии Тоҷикистон пешрафт ҳастанд, дар бораи ҳамно ягон барнома мекардем. Онҳоро ҳамчун, барое ки бисёри шахсони дорои маъюбиятро ҳамчун шахсони дастнигар, эҳтиёҷманд дар ҷомеа мешиносанд, ман мехостам, ки онҳоро ҳамчун намуна нишон диҳед, ки чунки дар байни шахсони дорои маъюбият низ ҳастанд шахсони пешрафт, ҳастанд шахсони мустақил, ҳастанд шахсоне ки дастовардҳои хуб доранд ва бисёр мисол намуна шуда метавонанд барои шахсоне ки масалан дилмонда ҳастанд ё ки дар ҷойҳои аз озодӣ маҳрумӣ қарор доранд, ё ки шахсоне ҳастанд, ки дар ҳар як пешпо хӯрдани зиндагӣ дилшикаста мешаванд. Ва ҳамин шахсон метавонистанд, ки ин нафаронро рӯҳбаланд кунанд тавассути барномаи шумо, чунки барномаи шумо бениҳоят мардумам дига мешуд. Бале, ба ман бисёр маъқул шуд, ки шумо шахсони пешрафтае, ки дар самти соҳибкорӣ муваффақ ҳастанд, шумо вай мекунед, барнома мекунед ва агар аз байни чеҳраҳои шахсони дорои маъюбият низ ҳамихел барнома кунед, бениҳоят хуб мешуд. Ба монанди гул доимо зебо бошед, зинда бошед. Қавми ба ҳаҷ рафта куҷое, куҷое? Маъшуқ ҳамин ҷост, биёе, биёе. Маъшуқи ту ҳамсояв девор ба девор, дар бодия саргашта шумо дар чӣ ҳавое? Гар сурат бе сурати маъшуқ бубинед, ҳам хоҷаву ҳам хонаву ҳам каъба шумое, ҳам хоҷаву ҳам хонаву ҳам каъба шумое. Як дуо тед дар ҳаққи дастархон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳама кунун бандагони муслим ба сӯи Парвардигори ҷалла ва ало дуо мекунем, ки ҳама кунун рабби анзилни мунзалан муборакан ва анта хайру мунзилин. Ва баъдаҳу Худованд шахсе ба номи бобои Абдураҳим аст. و خداوند دلاورشاه و خادمان این محفل است و تمام شخصایی که خدمت ما بندگان مسلم تا کردن در گرد پرچم السخا و الشجره من اشجار الجنه، سخیگی درخت ای درخت های جنت باشه. اغصانها متدلیات فی الدنیا فمن اخذ بغصن منها قاده و ذلك الغصن الى الجنه. شاخه های سخیگی در دنیا تنک است، کدام مثل دلاورشاه و بابای عبدالرحیم و خداوند خیر این مسلم ها کرده است، جنت جاشان باشه و جمله امتی را در این سلاله پیشوای معظم ملت به تندی و امانی تا روز محشر در گرد رب اغفر لی ولی اخی و ادخلنا فی رحمتک و بیرق الرحمن علم القرآن و بعده خدای جل و علا ربی اعوذ بک من الکسل و سوء الکبر و بیرق الرحمن علم القرآن نصیب شما بگرداند. الله اکبر. خوش آمدید. سلامت باشید. خوش آمدید. منتظر هستیم. سلام بسین یاد از جون شرم میکنم با این ریشداری زیباگیت که متر زیارت میکنم. امروز مادری بزرگوارم میگیم که حاجی 70 ساله در حق دعا میکنه. شیخی که با ما میگم که ما در همین بابی دلاورشاه ما را وارثی کرد، فهمیدی انشاءالله روزی محشر میشوه الله جل و علا تر فریاد میکنه و خاطری میگه قال الله تعالی، خدا گفته صحیح حدیث، حدیث قدسی است، اذا ابتلیت عبدی بحبیبتیه فصبر عوضته منهم الجنه یرید عینه. صحیح البخاری، امام بخاری روایت میکنه، میگه وقتی دو چشمه که نابینا خورشید صبر کرد عوض شده خدا جنتش داد. شخصایی که خیر کردن هموجا رسول اکرم میگوید من قاد عن 40 خطوه وجب له الجنه. ابو یعلا و طبرانی دو تا حدیث از عبدالله ابن عمر حدیث رسول اکرم را بیان میکنه، شخص دست نابینا را میگیره 40 قدم میبره جنت به پدر و مادر خودش واجب میشوه. وقتی او داخل جنت شد همین شخص را الله میاره میگه ما انا که گفته بودم که دست یعقوب علیه السلام میگیری گرفتی، عبدالله ابن ام مکتوم گرفتی، حضرت عباس گرفتی، بچهش عبدالله ابن عباس شاه مفسرین فرزند تر خداوند شاه مفسرین کنه، مثل دکتری که زکیش میگن و من روسی را نمیدونم میکیدم. من با در دانشگاه ملی مگیستر میخونم، نه دانشگاه ملی اسلامی به نام نعمان ابن ثابت 5 سال تمام کردم. بعد من در قابل جان خوشوقت زاده مگیستر دانشگاه تاریخ میخونم، فیلولوژی شرق تمام کردم. من برای همون چیزای تون کم کم ایکم یگان مثلا برنامه تشکیل میکنم با فیرود میکنم به هیچ کمی های میشینی میخری قبل خونه من میبینی دلبردار میگه چیزای خوبه مردم که کجا دانند به دلها دلی ما، کجا دانند به دلها دلی ما، که یک خنده ما درد دارد. زی احوال من چه میپرسی، زی احوال من چه میپرسی که بیایی دانی. برادری تاجیکم آسانم مدار، برادری تاجیکم آسانم مدار. کجا دانند به دلها دلی ما، که هر یک خنده ما درد دارد، که هر یک خنده ما درد دارد. خدا رو شکر که جنبست کردیم، همشون خوش و خرسندانه به خانه رفتند و به شما تشکر میگوییم که وقت خود را دریغ نداشتید، در این لحظه با ما بودید، در خرسندی ما شریک بودید. خود را احتیاط کنید، چون دائما میگفتیم سلامتی خود را که بهترین نعمت است احتیاطش کنید و ما نیز دعاگوی شما هستیم. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Зи аҳволи ман чӣ мепурсӣ? Зи аҳволи ман чӣ мепурсӣ ки биёӣ донӣ? Бародари тоҷикам, осонам мадор, куҷо донанд бе дилҳо дили мо ки ҳар як хандаи мо дард дорад, ки ҳар як хандаи мо